ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бори дигар хуш омадед ба канали мо. Мехоҳам барои шумо амхе паплинои гулмайдаро нишон диҳам. Ин гулмайдаҳои ваян люба, гулмайдаҳои любаян, вале саг омадаи инам бо сангои сваровски, санги дождикай. Эҷа чанд ранга, чӣ тавре ки мебинед, аз ин чанд ранг омадаги ёз якта ба якта бо аз наздик нишон метиҳам. Нархи як либосаш 95 сомонай. На марҳамат, каседа ки дар корай нависед. И любаяй, доинг нестай. Хулоса санги тозашкати 95 сомон, нархи 3 метраш. Набинед дигар рангаш, баъд бо анамхе ранги коричневӣ дорад. Аз наздиктарак нишон метиҳам. Иноям ҳамин нарха. Набинед анами любоям 95 сомон, нархи як либосшай. Бинед аз ин ду рангай. Ям хушрӯ, вале беҳад анами гулои майда фасон бисёр нағз мебинанд подписчикони мо. Ами гули майдара нусхои гули майда дора. Иношам амхе. Аминаям ами нархан? Инам бори нав буда, ям амхе. 95 сомон. Санги вайш дождикаш сваровски. Иноям ами нарха? Ана ин тарафда иноям ҳамашон любаян. Инон нусхои крепбамбуканд дӯстони азиз, вале хичон ози дар люба омадагиай ҳамин нусха. Агар дар кор бошад, доставка дорем ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам дар Русия. Боқӣ саломат бошед. Хайр, то видеоҳои оянда.